Телефон заказ кардаган ай Крюкова филм хато накунам Крюкова буд. Ай Крюкова заказ кардаган телефони го 2024 почта хат меравад Redmi A3 боша ҳар дина Тоҷикистон меравад душанбе худаш мерафтавда ва ҳоз мебинем ки падарко яка чи мебирад. Ина брат якин падарка го 2024 шо мегирем брат. Хорошо ака. Хуб. Ина ака телефонро тайн амиҷа. Худо хоҳад рӯз дигар ки дар YouTube мебинем ака. Мана як таша гирифтем. Ай падаркай хурд ака бромад наушники беспроводной ака. Як тайн ами наушникҳо бромад худо хоҳад почта кати упаковка мекунем равонуш мекунем. Ва дим падаркаш Redmi A3 ки душанбе меравад душанбе. Хуб. Мана. Ина брат дим шануӣ кардем. Ай падаркай Redmi A3 яъне душанбеш бромад массажёри 4x1. Ина радной. Ина хурд ака як тайнам хеле массажёр бромад ака ошава рӯзои наза истифода кунем. Ва дим падаркаш ака Redmi A3 сеюм падаркаш ишам душанбе меравад ва мебинем ки падарка яка чи мепурӯяд. Хуб ин ҳами акоа машон ва падаркор ажда дорам ки Redmi Samsung A15 ра ки мезанад. Ай сеюмаш буромад калонкаи TG157. Ина брат як тангай калонка буровад агар ҷияна туй накарда бошӣ 3 соат бе парво туи ҷияна барои калонка мегзарори ака. Қабулай брат? Хуб брат, худо хоҳад ҳамаша туғрӣ мекунем, иш куҷо меравад, куҷо меравад, ҳамаша туғрӣ мекунем, мегирем роҳӣ мекунем ака. Хуб, бародаро шумо ҳам метавонед ки дар номерои болои экрандаги занг занед бемалол ранг ин як кавори заказ кунед любой ҷойи Россия ва тамоми шаҳрҳои Тоҷикистон. Рафтем.